як зери шиори парчам боду Паракшон Тоҷикистон ҷамъ омода буданд. дар ин чорабинӣ омадӣ хонандагони муассисаи таълимӣ низ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз парчами давлатӣ роҳпаймоӣ намуданд. иштироки фаъолини сокинон аз арзгузорӣ ба арзишҳои динӣ, таърихӣ ва фарҳангию маънавии миллӣ дарак дода, таҷлили ҷашни парчами давлатӣ ки бо шукӯҳ шомали хуб баргузор гардид ба шод ва фарҳмандию болитафовути Тоҷикистон табдил ёфт. дини ҷамъовар дид шуд ки парчами давлатӣ дар замони соҳибсолӣ мазмун ва мундариҷии таърихии худро нигоҳ дошта, имрӯз ҳамчун баёнгари орзую ормон соҳиби эҳтироми хоса мебошад. парчам дар ҳаёти ҳар як давлату миллат мавқеъ ва нақши хоси худ дорад. парчами давлатӣ ифодагари мақсаду маром ва орзуи ормонҳои ҳар як миллату давлат аст ва ин мақсаду маром бо ранг ва нақшҳои хос дар он таҷассум ёфтаанд. имрӯз дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе баландтарин пояи парчам афрохта шудааст ки он ифтихори хурду бузург ва инъикосгари